Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Квартираҳо арзон аст, аз шаҳри Душанбе ва аз Ваҳдат, Қурған, аз ҳама ҷо, дӯстони азиз, ки ҳамаш пешкаш мо мегардад. Хоб, видеонавори моро, дӯстон, то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарий нависем, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар курай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумоам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама дорен, метавонед, ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем, мо дар видеои оянда реклама мемонем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл, баробар аст ба 156 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки агар имконият дошта бошем, видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиться кунед, хеле кори хуб мешид. Мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва лайкотона занем. Марҳамат, рафтем. Мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар ҷамоати Исмат Шарипов, яъне ки деҳаи Болиёни поён мешавад, яъне ки ҷои ободӣ шудаа. Хоб, общем, 42 сотих замина, ки чор дар хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор дорад. Дар инҷа об дорад, ки ба дуруни хона об меравад, гуфтага ба дуруни хона об ҳаста. Хоб, гирди хона полный худ маҳкама, дарахтони мевадиҳанда дорад, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаста дар дуруни ҳамин хона, ки дута подвал дорад ва дарвоза задагӣ ҳаста, ҳамаш қоидавӣ ҳаста, ки обуш бе ягон камбудия. Дар поёни хона оғул ҳаста, дӯстона, дегдонхона ва дар дуруни хона холодильник, телевизор, ҳамин хел чизо ҳаста, ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аста, ки фақат мегиред, зиндагӣ мекунед. Дурунаш калона, 42 сотих замина. Общий фурӯхта мешавад бо нархи 300 ҳазор сомонӣ, ки бозам савдо мешавад. Дар наздикиш мактаб, мағоза, ҳам хел чизо ҳаста, ки хона беҳад бояд калонай. Хоҳем, чандта хона мекунед, мегиред. Рақамҳошон ҳаста, дӯстони азиз, кадомтон агар харидори аниқ бошад, метавонед, ки дигар маълумотша аз худашон гиред. Марҳамат. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. Хоб, дуюм хонаи фурӯшии навбатии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Қабодиён, дар деҳаи Коммунизм қарор дорад, ки қарибии бозор ва мактаб мешавад. Дӯстони азиз, дар центр як 5 минута раҳ ҳаста. Общем, 8 сотих замина, ки дар хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор дорад, дар инҷа об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отдельный ҳаста, ки бо чор дари дигаам фундаментош рехтага, ки проектҳои нав аст, дӯстони азиз, ки дарахтони мевадиҳанда ҳамаш қоидавӣ кардагӣ аст, ки бо 5000 дига ғиштам дорад, ки ғишти калон аст. Агар ки хоҳен, дальше стройка мекунен. Хона дарунаш ремонти средний дорад ва дар дуруни хона холодильник аст, қати телевизорҳои чиги қатишон метиҳанд, бо ҳама шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ки об, свет бе проблема. Фурӯхта мешавад бо нархи 25 ҳазор доллар, ки боз савдо мешавад. Бо тоҷикӣ гирем агар, бо курси тоҷикӣ 285 ҳазор сомон мешавад, ки боз муомила мекунанд. Марҳамат, рақамҳошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумот пурраша аз худашон гирем. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хоб, сеюм хонаи фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар ноҳияи Тозқалъа гуфтагӣ аст, ки кӯчаи Ҷавонон, яъне ки колхози Миралӣ Маҳаммадалӣ мешавад, ки Миралӣ Маҳаммадалӣ ҳам хел колхоз аст. Общем, 7,5 сотих замин, ки қариб 8 сотих замин дорад, се дар хона кардагӣ аст, якта калидор, якта ҳамом дар дуруни хона проекташ кашидагӣ аст. Хона коробка аст, фақат штукатурш кардагӣ аст, дару терезаш ҳама часпонед, мегирен, зиндагӣ мекунед. Дар инҷа об, свет дорад, дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 70 ҳазор сомонӣ, ки боз муомила мешавад, гуфтагаи соҳибшон. Дута рақамошон аст, рақамои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон имо васал доранд. Кадомтон агар харидорен, хона беҳад бояд арзона, ҷошам ҷои нағза, гуфтагие ки навсохта. Маълумоти пурраша аз худашон гирен. Марҳамат. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хоб, чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ай шаҳри Бохтар, яъне ки ай пеши бозорш як 4 километр болотарак аст, тарафи Калхозобод норафта, яъне ки мураҳи Калхозобод да мешавад, камтар болотарак мерем. Общем, 7 сотих замине, ки дар хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор, дар шпанг, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул ҳамаш кардагӣ тайёр аст, ки бо дутаи дига временка ҳам духтагӣ ҳастанд, дӯстони азиз. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки полный худ гирди хона маҳкам аст. Дар беруни хона бо аловхонаам доранд, ки мисол барои нонпазӣ, тандур, ҳамин хел чизо ҳам ҳаст. Гирди хона полный худ бо семенблокати маҳкам кардагӣ аст, дарвозаи нав задагӣ аст ва дарахтони мевадиҳанда доранд, ки бо майдакошам аст ва калоношам аст, ки хона общем бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. Дар дуруни хона термис, кондитсионер, ҳамин хел чизо доранд, қатишон ҳисоб мекунанд. Хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 250 ҳазор сомонӣ, ки бозам савдо мешавад гуфтагӣ аст. Муомила мекунем, рақамошон аст, дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред, марҳамат. Мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастаи, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино, дар якум Советский, рӯпарӯи бозорча, яъне ки Ҳайдарён гуфтагӣ ҳастад, дӯстон. Хай, бо дигар маълумот худтон мегирен. Духонага квартира ҳастад, ки дар якум ошёна қарор дорад, доми чорэтажа ҳастад, ки кирпичный. Хоб, 37 квадрати метре, об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, мебел, шифоньер, кондитсионер, термоз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки срочно фурӯхта мешавад гуфтагии соҳибшон. Нархаш 260 ҳазор сомонае, ки бозам савдо мешавад гуфтагӣ. Дар наздикиш бозор, мактаб, мағоза, садик, масҷид, ҳамин хел чизо ҳаст, яъне ки ҷош ҷои наазае. Кадомтон агар нарх набошад, туғрӣ мегирад, бардору рақамошон аст, дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред, марҳамат. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хоб, шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстони азиз, ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, аниқтар маълумоташ аз худашон. Хоб, общем, 12 сотих замин, ки дар хона кардагӣ тайёра, временка бо як чор дари дига хона, хонаи дуэтажа, фундаментош рехтагӣ аст, ки якум этажаш уже бардошта мегӯяд соҳибшон. Дар дуруни хона ҳаста оғол, анҷомхона ва дута дига временка бо фундаментош рехтагӣ аст, дӯстон. Боз дута дига обанворе, ки дутонага ҳаст, якта дигаш бо бистонага обанворам дора гуфтагӣ соҳибшон. Хоб, дар инҷа чӣ хел гӯём, дарахтони мевадиҳанда ҳам ҳаста, мега гирдиш полный худ маҳкам ҳастай, ҷош ҷои природаи хуб, дар наздикиш мағоза, ҳам хел чизо ҳастай. Хоб, маълумоти пуррашро аз худашон мегирем, бардони азиз. Фурӯхта мешавад бо нархи 158 ҳазор сомон, ки бозам савдо ва муомила мекунем гуфтагия. Кадоме ки аз ҳамин ноҳияи Ёвон пристав нархи хона ина шумода вариант арзон буда, метавонед дигар маълумотшо аз худашон гирем. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Хоб, квартираи фурӯшии навбатӣ, дӯстон, дар шаҳри Душанбе, дар Нефтник, яъне ки Рӯдакӣ гуфтагианам хел маълумот. Общем, сехонага квартира ҳаст, ки дар дуюм ошёна қарор дорад, 48 квадрати метре, об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термоз, кондитсионер, телевизор, мебел, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки беҳтарин ремонт кардагӣ аст, бо сифати баланд, срочно фурӯхта мешавад, дӯстони азиз. Медонем, ки бо чизи чораш бошад ё ки бо дигар чиз, яъне ки аниқтар маълумот нест, аз худашон мегирем. Хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 270 ҳазор сомон, ки бозам савдо мешавад гуфтагия, дар назди хона. Хоб, рақамошон дар поёни видео аст, бештар маълумоташро аз худашон мегирем, дӯстони азиз, марҳамат. Шумо агар ҳам хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, мошин барои реклама кардан, дар номерои имо, ватсап рӯй кунед, бардор, мо дар видеои оянда реклама мемонем. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хоб, ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати Зайнобод гуфтагӣ ҳастанд, ки деҳаи Ҳасанобод мешавад, шаҳраки Ёвон, ки шоҳроҳи Ёвон. Общем, шаш сотих замине, ки панҷ дар хона кардагӣ аст, се дараш уже под обои тайёр аст, ки се дари дигараш коробка аст, фақат болоша мепӯшонед, бо деволош бардоштагӣ аст. Хоб, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомш ҳаст, дӯстони азиз, ва як дига калидорам дорад, ки ҳамаш тайёр аст. Гирди хона полный худ маҳкам, оғол, дар берунам аловхона, ҳамин хел чизо аст, ки крышун задагӣ ҳаст. Хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 200 ҳазор сомон, ки бозам савдо мешавад, яъне ки муомилаи хубам дорад. Хай, дигар маълумоти пурраша бо телефон мегирем, дӯстон, рақамошон дар поёни видео. Лайкотон назанед, лайкотон дареғ надоред, видеонавори моро дар имо, ватсаптон поделиться кунед. Ба шумо чӣ хонае ки дар кора, квартира, замин ё ки хонаи заминия, мисол, чӣ хеле набошад, ба шумо аз куҷо, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Бардони азиз, видеонавори моро хоҳиш мекунем, ки поделиться кунед. Раҳмат барои дастгириҳои ҳаматон. Мегзарем ба нӯҳум квартираи фурӯшӣ. Хоб, нӯҳум квартираи фурӯшӣ навбатии мо, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Шабчароғ, рӯпарӯи стадиони Юнус мешавад, яъне ки пеши чораҳаи Нихӣ. Общем, якхонага квартира ҳаст, ки дар сеюм ошёна қарор дорад, 47 квадрати метр. Агар ки хоҳед, духонагаам карда метавонед. Дар инҷа об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамон ҳамаш қоидавӣ аст, ки доми 15 этажа ҳаст, ки уже полный худ дом тайёр аст. Хона общем бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки кондитсионер, термоз, ҳамаи мебел ва қолин пол ҳамаш часпондагӣ аст, ки дӯстон, фақат медоред, зиндагӣ мекунед. Фурӯхта мешавад бо нархи 220 ҳазор сомонӣ, ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад, ки ҷош ҷои беҳтарин мегӯяд соҳибшон. Хоб, рақамошон дар поёни видео ҳастанд, ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. Шумо агар ҳамхелаи хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин дошта бошед ё ки мошин барои реклама кардан, дар номерои имо, ватсап рӯй кунед. Дар видеои оянда реклама мемонем, яъне ки фурӯшда мемонем. Дастгирӣ кунед, видеонавор бародарон тақсим кунед ва фикрҳои худтон дар комментария нависед. Чӣ хонае ки мехаред, нависед, албатта ба шумо пешкаш мекунем. Мегзарем ба 10-ум квартираи фурӯшӣ. Хоб, 10-ум квартираи фурӯшӣ дорем, дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Профсоюз қарор дорад. Общем, якхонага квартира ҳаста, ки дар панҷум ошёна қарор дорад, 28 квадрати метра, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, мебел, кондитсионер, бо ҳама шароитҳои зиндагӣ ҳаста, ки балконам дорад. Хона срочно фурӯхта мешавад, ки отопление ҳамаш ҳаста, яъне ки ҳамаш қоидавӣ кардагӣ мега. Хоб, фурӯхта мешавад бо нархи 230 ҳазор сомонӣ, ки боз муомила мешавад гуфтага, яъне ки варианти кредит ва варианти мисол алишӣ неста, мега, фақат сум дар кора. Марҳамат, кадомтон агар харидори аниқ бошед, рақамошон дар поёни видео ҳаста, ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. Марҳамат. Мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. Хоб, 11-ум квартираи фурӯшӣ ҳаста, ки дӯстон, чӣ хеле ки бародарон хоҳиш карда буданд, ки ай шаҳри Ваҳдат монем квартираи нағза. Хоб, квартира қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, назди беморхонаи марказии Хуросон гуфтагӣ ҳаста, Хуросон 17 б. Общем, сехонага квартира ҳаста, ки дар чорум ошёна қарор дорад, 70 квадрати метра, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, термис, мебел, телевизор ҳамааш ҳаста. Дӯстон аст, ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст, ки сехонага ҳаста, 70 квадрат, ки дарунуш калон аст, ки квартира ҷои беҳтарин, яъне ки дар маркази шаҳре. Общем, фурӯхта мешавад бо нархи 280 ҳазор сомон, ки боз савдо мешавад. Афсӯс, ки як дона суратча пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Хоб, рақамошон ҳаста, ки метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. Хоҳиш мекунем, ки видеонавори моро дар ватсап, имото поделиться кунед, лайкото намонед. Чӣ хонае ки дар кора, нависед, албатта мемонед. Мегзарем ба 12-ум квартираи фурӯшӣ. Хоб, 12-ум квартираи фурӯшии навбатии мо, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Испечак якум, рӯпарӯи ресторани Шаҳриёр мешавад. Общем, як хонага квартира аст, ки дар дуюм ошёна қарор дорад, доми панҷ этажа аст, доми панельный аст, 42 квадрати метр, дарунаш ки хоҳед дукомнатага мекунеша. Дар инҷа обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст, ки балконам дорад, балкони калон дорад, мега, ҳамаш 100%. Хоб, срочно фурӯхта мешавад гуфтагия, ки соҳибшон сум дар кора, бо нархи 285 ҳазор сомоние, ки боз савдо мешавад. Ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%, хайр, ремонтшам нормально, дӯстон, ки бо ҳамаи шароитҳош ҳаст. Марҳамат, рақамошон дар поёни видео аст. Кадомтон агар ҳамхели квартира дар кор бошад, ба ҳамин нарх 285 ҳазор бо муомила арзон мекунем, мега. Дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирем. Дӯстони азиз, шумо агар ҳамхели квартира дошта бошед барои фурӯхтан, ки хона, замин, ягон чизига барои реклама, мошин, метавонед, ки дар номерои имо, ватсап рӯй кунед. Дар видеои оянда реклама мемонем. Ин буд 12 хонаи фурӯшӣ доштем, ки пешкаш шумо кардем. Бародар, лайкото намонед ва фаромӯш накунед, ки видеонаворо поделиться кардан. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.